1300. 1300. Ҷош. Шурӯъ. Салом алейкум бародаро. Имрӯз 27 январи соли 2024. Молбозори Қалъаи Нав. Шаҳри Роғун Қалъаи Нав ина бародаро. Съёмка кунед, тамошо кунед. Лайкҳоро фаромӯш накунед бародаро. Барф заде, намезана, намезана, барф заде. Хай бозор да молу гов кам медорам. Чанд қайб съёмка кардем. Тамошо кунед, дастгирӣ фаромӯш накунед. Касоне дар канал меҳмонай подписаться фаромӯш накунед бародаро, аз видеоҳои ояндаи мо бехабар намонед. Боқӣ сарбаланди хонаобод бошед. Ина бизака хидм харидем 1250. Хаёзи ҳам хишта қимаш так саром мекин. 1250 сомин. Хайр мегирем мерам барда. Ина бузой ака ибодай ай пору. Да болои савдо ина акас хар савдо кайстай. Да болои савдо. Иша чанд мегӯ? Бузой фарбӣ. Чанд мегӯ? Чира, чира. Чир. 1300. 1300. 1000 намешава? Не, не. Чу ака? Дуруст нест? Не, не, қисир. Э валло. Беҳтарин аст. Бузой беҳтарин фарбӣ ай. Сирха чанд мегӯ? Сирха. Сирха яки метида мақсад туғри. Гав занухи ячи. Як се. Як се. Та ҳамаша ба ҳами як се. Ҳамун фарбӣ ай неки ҳам кар. Я 30 кило, я 50 кило, дор ами ҷои зайдуне, кутя миҷа метухтия. Чанд смиян ё? Бизо чандия бизо? Ин 1200, 1100 сар меша бо савд 1000. Ира фрухти бандорака фрухти. Такача чанд фрухти? 700. Ин 700 сум такача ака фрухта. 1200 мегӯ. Чӣ мети 1200? Немира 1000 сум кайсан. 1050 сум кадианш надай. Немира 1000 сум кайсан. О я муомила хуб кунеб тешакара. 1100 савдо шина, додо шина мис қашқай сиё. Та болои савдо 1100 савдо. Фарби ай хар. Ина бародаро подписчико ина дидан. Раҳмат, зинда боше барои ҳурматотун, шерои нар. Ина ба хотири шумо аям аями съёмкаҳо ина бародаро мебинанд. Раҳмат меган съёмкаро тамошо мекунем. Чандиян и моло чандиян? Ина 2.5 солғора мега ака, 1.5 баровора иш шох дошта. Молои гиҷай? Молои қадиё ина мардими қадиё. Ина мардими молои қалай нав. Ина молои қалай нав будай. Чандия бизо чандия? 700 сум, 600 сум. Ай 700. 1200 сум. Ина сар мешай қишқор ая? Мо муомила доран ҷура. О, хак харидор кумат. Солух и чанда? 2.5 гуфтем, бо савдо меша. Бо савдо меша ина. Бо муомила дора як. Хай бозор ами мега ба нарх мекунем. Ина қакай маҳмахҷо ина савдо кайста. Да 700 чикайса? Да. Якай маҳмахҷо 11.5 шега ина. Хара 8.5 ҳазор шега. Бозор чанд кад ҳоҷӣ? Ҳа. 78 7800. Инера харидиян 62. 6200 сум харидиянш бародар. Яка харидаиш. Қаб барои айлоқ мегирем. Хеле мехари айлоқ ина. Инера 5.5 ҳазор эга ака. Я бу кашихи фукш битова. Қачай хушрӯ. Бозор чанд сумишка? 4.5 шка. 4.600 чика. Мин азгар ба пеш кам рака. 4.600 чика. Хеле хушрӯ. Бғиза я? Бғиз бидай 9000 шега. Бозор чанд сум када? Бозор чанд кад? Ҳеч накада биён оли. Чандум гусалаш боша? Дигимуш бидай. Як наҷира 5.5 ҳазор шега. Бу савдо мешавад. Наҷира хушрӯ. Бухай хушрӯ 8800 кардия надода. Хеле чанд егӯ ака? 9 ҷош. Бухай хушрӯ. О, рекламаш. Чанд сум? Чанд сум? 7000 шека ина тайлоқча хушрӯ. Ина барои айлоқ ина меояд ина бародаро. Бозор чанд сум шуда? Бозор чанд кард? 5700 сум дана. Ина чанд ҳазор гуфтӣ? 6000 мега ина яка. Бозор чанд сум шуда? 5100 сум кана ба қачак сур. Соҳибиш кия? Айҷая? Қаями қалай навай бародаро ина мардуми қалай нав. Ба пеш. На қишқура 2000 дана да яка ина. Чанд сум шека худиш? 3000. И чанд сум? 3,5 ҳазор. Қишқура киширу. Блогери чи оҷи? О. Бозор чанд сум? 2,8 шикад. 2,8.